Бовар намекунам ки мара дӯст доштаи гулҳои муҳаббат барои дӯст коштаи. Бовар намекунам ки мара дӯст. Э қандоша бизана ҷони ширини ман. Э занак мегум 2 сол шуда аз зиндагимона ҳолам бовар надорӣ, бовар намекунам гуфта дӯстам намедорӣ гуфта чӣ хел метра дӯст. И оша буша бибин, дар ҳамин бӯи ошат маст шидам занак бовар мекунӣ. Э ҳамин оша тез вардор худ чайнам хеле нем хеле нем хеле бигирам бихӯрам охи тез сарак вардор ҳамин оша бихӯрем. О мардак насиб бугу ҳозиам тайёр шава баъд мехӯрем. О чӣ насиб бугум? Ина ош, ина ты, ина ма вардор бихӯрем нем хел. Лабай! Лабай, лабай, биё кия? Тинҷи ба, биё. Биё инҷа ака. Биё бурем бача акай Ҷалила. Сан газида янгам гуфт илтимос бира аки Комиле бугу биё мер балиси бубурем илтимос ака ҷон. Аҷоиб гап мезани ака, охи ман та духтур набошам, охи ман кор дорам, ман куҷо мерам? Охи ман худам тохмаро чихе мебурам, бечора оташ дар Москва ай. Аки илтимос кард дари ҳамсоягиди хуб намеша. Биё бурем ака Комил ҷон, биё. Гул биё. Э биё инҷа э бача. Зана. Э биё. Дарвозаро маҳкам кун. Э биё. Дарвозаро маҳкам. Э буҷум ака, ака буҷум ки бахудо. Кия биё бидроен? Насиб боша, маям шуд. Агар шумо ба тамоми гӯшаву канори дунё ба мисли мо сафар карда хоҳед, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Синаҷон бачаам, э сина, мегум бачаам бракати ҳамо отад ёрдам бите, ай ки микаяй ғирғир дора, бихе бачаам. Э ами я амр ами чӣ коритон биғалта оча фақат ай мара ёрдам мекунӣ. Хай бугу ама акай Саъди ма бира охи. Саъди акат ховай бачаам. Бихем да ёрдам бите, бихе бачаам. Чӣ хеле ина мара ака байна меган ки мегӯй охи байна очаш ба мега ки гуфтӣ. Ба умед ина ки фарзанд калон кардем ки имрӯз мебинанд мона миён ай дастмон бела мегиранд, мега ки бите ота. Ман худам мекунам ҳамин кора. Монда набоши ота. Раҳмат, раҳмат. Ота ин ҳами як ози ҳамкурс монда СМС мекунам, оли мегирам ба қатид ёрдам мекунам. СМС чия? Хай ҳами барои дарсомон охи. Не, мара гӯш киҷа, мара бо диққат гӯш ку. Ман вақтида фарзанди падар будам. Медидим ки падарам побел кардеста, омада белай даст мегиртам, побел мекардам. Шумо да ман ҳайрон мешавам оли бачаҳоим ҳозирада. СМС ким чӣ хеле хай мекунем охи. Ҳай фақат ҳамин гизалагитона дар сари ман мекунем. Та бирена бачатона гап занен охи. Саъдира биге охи дар болои кат ховай. Ина. Ховай? О. Бара бедораш ку. Гапи мара намегира охи ота. Ҳамин хаш мекунам бедор намешава. Бедор намешава? Не я. Ина нигоҳ кун ман мерам ро чӣ хел бедор мекунам. Саъди? Э Саъди. Саъди. Э. Э Саъди. Э. Бе Саъди. Э шав хов, рӯз хов, обед хов, ҳамин хов дили тира намегира. Ту ай хов безор намешавӣ. Безор мешам, не ки бедор намешам. Бовар ки занак ҳамин вақтҳои охир аҳамияте медум ягон кор маънӣ надорад. Бовар куда ин ҳами қолини калидора як ҳафтае бар бишу мегум, бар бишу мегум, намебаре бишӯй. Ин ҳафтаҳоро худо дода бибар бишу. Бовар ка ҳамин калидор дуру медурам, қолин айдама меояд. Қолин айдамуд меояд, кам дар тай қолино ностуфкуву, қолин ай қафод нарава. Қолина усу бумон. Пага бачаҳо экзамен доранд. Пага экзамен доранд бачаҳо. Экзамен доранд ё як ҷони ширина не, ё як ҷони ширина. А? Тайёриё чӣ хел? Тайёриё? Тайёриё отаҷон 100%-ае, неки ҷада як гапи дигар. Ҳамин маълим рости гап гуфт ба хотире ки ҳамин бобот гуфт ҳамин Абуали ибни Синода монанда гуфт, хайм ба хотири ҳамин бобот ки ҳамин бисмада монанда гуфт, ҳам бисм биги биёр гуфт, экзамен тамемонум бира гуфт. Ҳам хеле гуфт? О. Раҳмати бобот монанда гуфт. Хайна бачам ба хотири бобит ина ма. Ина. Ай карде. О, эй бобом шери нар буде, худо раҳматиш кунад. Тайёрии ту чӣ хел? Тайёри ма соза ота. Лекин ам муаллим бисёр таъриф кард тағои ма. Тағои ту таъриф кард? О, гуфт бобоҷон Ғафурда бисёр монанда. Аммо я 50 сума гуфт биёр, экзамента мемонам. Ҳай бачам тағоита ки монанд боша, очата бугӯ, мана нагӯ. О, на, бачам хуб гап. Мардак балои, ҳами як акай мара чашми дида надорӣ. Дар акай ма монандай гуфта, и гапа гуфтеси буброр буте 50 сомонара гудакда охи. Рост мегӯй занат. Акай там бегона нест. Сухтем, сухтем да ма. Раҳмат ата. Ассалому алайкум. Бия ака. Вақташ домудима отаҷон. Чӣ да мегардӣ? Бовар кар, ҳами динай дастом холидест буд. Чамши. Чи ата? Эё, бисмилла. Тайёра ту чӣ хел? Тайёриёри ма зурай ота. 100%. Муаллимам гуфта ки ҳами отитада гап нест гуфт. Ҳами отита дар ҳақиқатан аниро ота баги гуфт меарзам. Рост гуфтай муаллими бачам. Отат ба таъриф аст. Ба таъриф аст отат. Бо чӣ гуфт муаллим? Бо гуфта ки ҳами отат Абу Абдуллои Рудакида монандӣ дорад. Ана бира ҳамун 500 сомон биёр гуфт, экзаменото биги бира. 500 сом биёр гуфт? О! Гӯш ки бачам, бира муаллимта бугӯ ки ӯ отаи ман нест. Э бача, буҷи менохи дер ши самолёт мепара, э? Э ба хай меги буҷи? Бира ҳамун хафо чиай? Буро, тез кунед. Э ака, буҷи мохи ҳами шуморо нигоҳ дорем охи, э? Тез Э рости гап, акам, рости гап, акам, ман ҳам саҳар омадам ҳамҷа истодагиам. О буҷум, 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 истодагӣ, ай саҳар омадагӣ, ай дин омадагӣ, тез кун. Рости гап, тарсидаестам ки сувор бишам, нашам ҳами самолёт. Ту ай чӣ метарсӣ? Ман ҳами самолёт метарсам, акаҷон. Нахо одам ай самолёт битарсам. О медурой мешинӣ, ременту маҳкам мекунӣ, бо иҷ мо қанди ширинак дорем, қанд метем, арсикол метем, об метем, роҳат карда мепарем мерем. Э раҳмат дохи барои қанда арсиколату, мегум неки яке дар ҳами ҳаво авария кунад, акаҷон, ҳами самолёт. Нахо ҳавое, нахо самолёт дар ҳаво авар кунад. Самолёт дар ҳаво авар намекунад. Ӯ дар поён мошиное ки авар мекунад, ин самолёт авар намекунад. Дар ҳами ҳаво хеле авария намекунад. Э гаранг, дар боло аварид намешавад, дар поён аварид мешавад. Чӣ дар поён авария мешавад? Инами мисол мошин аварид мекунад. Чӣ хел авария мекунад? Инами дин я ҳамсои мо мошин хити рафтеси буд, ҳами я самолёт омад дар ҳами болош зад.